Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарон. Салому алайкум подписчикои канали Таҷин хариду фурӯш. Хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза 15 та хонаи фурӯшие ки аз 55 000 сомонӣ сар мешавад. Хонаи росткагия 55 000 сомонӣ. Видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Ҳамун лайки бо бигира бародаро биҷиқед ва дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. чунки аз ин пас иншоалло беҳтарин наворҳо дар ин канал мешавад. Бародаро, аз шумо ҳамин хоҳиш ҳамин видеои моро дар имои ватсапа одноклассника поделитса кунед. иншоалло дастгири шумо пешраҳади мо. Худованд нигаҳбонту боша. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед бародарои азизи ман. курси имрӯза дар рӯи экран. Якум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Ҷирикул, Қумсангир. 24 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. об свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатхона дора, баня дора, ҳуҷҷат ҳам дора бародаро. нарша 200 000 сомонӣ мега. ина дарахтои мевадиҳандарам дорад бародаро. дарахтои мевадиҳанда ҳаст. ина заминша бинед бародаро, беҳад замини калони хубай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо ҳай, метавонед дар алоқа бошед, бо арзон мешава. нархша 200 000 сомонӣ мега. ина ғиштам рехтагӣ ҳаст дар ҳавлинаш бародаро. ғишти лоирам рехтагӣ аст, ғишти бобигӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Кушониён бародаро. 4 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳай. ҳоҷатхона баня дора. об светаш доимӣ ҳаст бародаро. хона ремонташ хуба, ягон камбудӣ надора. ина бародаро, худтон ремонти хонара бинед. беҳад ремонти хубай, ремонти замонавие бародаро. нархша 280 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад мега. мо ин кафел иҷаша кафел чинида суксанша ҳоли мечина. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешава бародаро. 280. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, Бохтар бародаро. 8 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай ки оли рост каги нестак, фақат ами пӯшондагишан тамом бародаро. мега срочно фурӯхта мешавад, бо арзон мешавад. даговора мега дорад, ҳуҷҷат дорад, ҳамаш созай. об свет дар наздикиш аст. нархша 125 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. марҳамат занг занед бародаро, бо савдо мешидааст. чорум хонаи фурӯшӣ. ина хона бародаро, хона қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, Бохтар, ноҳияи Дӯстӣ бародаро. 30 сотиқ заминай, 30 сотиқ бародаро, ба даҳан осонай. 30 сотиқ, 4 дар хонаҳай. туалет ҳаст, баня дора, анҷомхона дора, дигар чизо. ина ванаша бинед бародаро, замонавиай. мақсад ҳуҷҷат ҳам дорад, об светаш доимӣ ҳаст. нархша 380 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. марҳамат занг занед, аз даст надиҳед, хонаи беҳтаринай. ина бародаро, суткарам ҳаст. панҷум хонаи фурӯшӣ. бародаро, хона қарор дорад дар райони Вахш. 8 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. срочно мега фурӯхта мешавад. калидор, кухни, ҳама чиз ҳаст. заминаш беҳад замини хубай мега. документшам 100%. рақами хона 170. об светаш доимӣ ҳаст. нархша 55 000 сомонӣ мега. срочно мега фурӯхта мешавад. 55 000 сомонӣ. касони харидори айдаст надиҳед, ин хонаи арзон дар ҳеҷ ҷо намеёбед. пахтарам дорад бародаро. нархша 55 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед бародаро. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, райони Ҷавонон, дар пеши глазни балниса ҳай. глазной балниса. 2 сотиқ заминай, 2 дар хонаҳай. ҳоҷатхона ҳаст, туалет ҳаст, кондисионер дорад, об светаш доимӣ ҳаст. кухнирам дорад бародаро. дар пеши мактаби даҳай мега.
касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои нархша 200 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. барои фақат мега ҳам мехаривӣ зиндагӣ мекунӣ бародаро, ягон камбудӣ дига нест, ҳамаш созай. ина туалетчам ҳаст. марҳамат, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, райони кушониён. бародаро 4.5 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай замин сохта шуда, дар дорои 3 ҳуҷра ва як веранди калон мебошад. хона мақсад туалетам дорад, банярам ҳаст, ҳуҷҷатошам ҳастанд, дига чизошам ҳастанд. бародаро, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо дар наздикии бозори ҳоҷи шарифай. бародаро, бозори ҳоҷи шариф мегуфтед, нархша 250 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидоре занг занед, бо савдо карда мешавад аз 250. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри қурғантепа, бохтар. хона дар Киров 1, дар Киров 1 ай. бародаро, ина бародаро мегӯяд ки каҳча хундайсан, шербачаҳо каҳча хундайсан. 15 сотиқ заминай, 5 дар хонаҳай, об светш дуюмӣ ҳаст. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. дutta ошхона дора, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. хонаро хутон бародаро бинед, фақат ам берунаш краскам раскаш мекунӣ, тамом. нархша 320 000 сомонӣ мега. касони харидори марҳамат, занг занед, бо савдо карда мешавад. бародарои азиз, нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, ноҳияи кушониён. хона 5 сотиқ заминай, 5 дар хонаҳай, 3 та подвал дора. бародаро, барои дига чизошам фундамиш рехтагия, об светш ҳастак, туалет, баня ва ошхона ва ин чизорам доранд. ҳуҷҷатошам ҳастанд. бародаро, беташвиш медрои хонаро ремонт мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. нархша 214 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат, ба рақамҳои болои экран буда муроҷиат кунед. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар райони вахш, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, об светш доимӣ мега ҳаст. туалет, банярам дорад, ҳуҷҷатам дорад. хай дига чизоша ина дар рӯи экран навистагиам. бародаро, хутон бихонед, ҳамаи чизаш ҳастак. нархша 150 000 сомонӣ мега ки мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран бештар маълумотро соҳиби ҳамин хона худаш мерасонад. марҳамат, занг занед. бародаро, ёздаҳум хонаи фурӯшӣ. ина бародаро, хонаи лоӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, ноҳияи хуросон. 8 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳай, нав ремонтшкайсан. ина бародаро, криша задагия, фақат шкатурш мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. об светш дар наздикишай, ҳуҷҷат дорад. нархша 120 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мега мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, бигиред, муроҷиат кунед. арзона 120 000 сомонӣ нархаш. марҳамат, бародаро, хонаи хубай. дувоздаҳум хонаи фурӯшӣ. срочна хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи бохтар, шаҳраки Сомониён. ҳамаи чӣ дар наздикиш ҳаст. хона дар сентри кушониён ай. бародаро, 2 кӯча поён ай, пеши Сомон. ҳама ободӣ мондагиш бо телефон мега, мақсад ҳамаш ободия, ягон камбудӣ надора. хона дар наздикии Сомон ай. касони харидори рақамҳо дар рӯи экран 280 000 сомониш мега, бо савдо карда мешава. ҳуҷҷат дорад, документ дорад, ҳама чизи 100%. марҳамат, занг занед, харидорӣ намоед. сездаҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, 2 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. бародаро, хона евроремонт кардагиай. люстр, ҳама чӣ дора, ҳуҷҷат дора, евроремонт айна. бародаро, телевизорам дорад. нархша 200 бахшиш бародаро 170 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад.
کسانی که خریداری رقم ها در روی اکران شما مرحمت زنگ زنید. حجت هم دارد، به تشویش برادر، حجت هست، توالت بانیر هم دارد، همه چی دارد. یگان کمبودی میگن نداره، فقط میگیری زندگی میکنی. 14 خانه فروشی. خانه در شهر باختر قرغантепа дар наздикии бозори ҳоҷи шариф қарор дорад бародаро. 4 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳай, об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷат дорад. нархшад 270 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Фақат медрои зиндагӣ мекунӣ, ами краска праска мекунӣ бародаро, медрои зиндагӣ мекунӣ, ҳамаи чизаш 100% мега. марҳамат, нархшаш 270 000 сомонӣ бародаро. 15 خانه فروشی. خانه قرار دارد در شهر باختر قرغантепа. ҳавлии фурӯшӣ мега фавран, ремонтош кардагиян. биё бин, маҳқул кунед ва маслиҳат мекунем. мақсад мега маслиҳат мекунем, биёед бинед, маҳқул кунед, маслиҳат мекунем. документош садай мега, беҳуда занг назанед. имо, вайбер, ватсап ҳаст. нархша 200 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ҳуҷҷат дорад, ягон камбудӣ надорад, туалет банерам дорад. марҳамат занг занед бародаро. хонаи хубай мега, ягон